марҳамат кунед, дер намонед ки аксияро бераҳмш барои асосан барои кондитсионери халаденӣ аксияи бераҳм сар медиҳем. марҳамат кунед. Магазини мо бо корти алиф ҳам ҳаст. насиҳат то 24 моҳ. касе корти алиф дорад, марҳамат. Размери 32 Wi-Fi YouTube, 2 то база зачита дорад. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. Ана як чизи дигар ки кондитсионер. Касе да кондитсионер дар кор, тамоми фирма ҳаста. Кулер, халаденик, ови хунук, ови ширгар, ови ҷӯшомадагӣ. Поёнаш халаденик. Халаденикҳои мисол качественни Корея ҳаста, Ӯзбекистон ҳаста, Россия ҳаста, Туркия ҳаста. Стиральни полуавтомат 7 килоҳа сар мешавад, то 13 килоҳа ҳаст. Стиральни автомат 6 килоҳа, 7 килоҳа, 8 килоҳа, 9 килоҳа, 10 килоҳа. Термексо 80 литра, 50 литра, 30 литра. То аз фирмаи Шиваки японский 3 сол кафолат, дарунаш вентилятордор, санги калон аз пеш, санги оригинал. Марҳамат кунед, дегои новинка омадагиай 5 тага BMW новинка ки то 70 килоро мебардорад. Рамаш оҳан, амортизаторош оҳан, тарафҳои дарош оҳан, коляскаҳои 3 в 1 дорем. Мошинчаҳои барои кӯдакаку торш зонтик дорад барои офтоб нарасидан. Электрони самокат 150 килоҳаи зурибачаи свети сирх ҳодди сейбада. Палисоси бочка, палисоси Samsung, сатили, халтаги, тамоми намудош ки тифалҳои оригинал ҳастанд. Мясорубка ҳастанд, микроволновка ҳастанд, қошиқҳои оригинал ҳастанд барои меҳмонхонаҳо. Наборҳои корша ҳастанд, наборҳои кафгир ҳастанд, соквижималка ҳастанд, блендер ҳаст. Дар шаҳри Ваҳдат, ҳайкали модар поёнтар, дар мобайн, наздики адели шаҳри Ваҳдат. алайкаҷон телевизоратон нархшара якумгӣ. Телевизор Samsung размери 46, Webos 2 та база дора, Android тамоми программа дора, жидки кристалл, 1 сол кафолат дора. Нархш 1800 сомон, доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. Инаш ҳам размери 46, инаш Wi-Fi YouTube размери 46, 1 сол кафолат дора, защита дора, 2 та база дора. гарантияш аз доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон, 1600 сомон нархаш. Инаш размери 43 Webos, жидки кристалл, 2 та база, 1600 сомон. Инаш 1400 сомон, размери 43, защита 2 та база, YouTube. Размери 32 Wi-Fi YouTube, 2 та база, защита дорад, 850 сомонӣ. Инашам размери 32, 850 сом, Wi-Fi YouTube, защита дора, 2 та база дора, гаранти кафолат ҳамаш аст. Инашам ҳамин хел. Размери 75, жидки кристалл, Android Webos, Wi-Fi YouTube тамоми программа дора, 1 сол кафолат дора, 4700 сомон нархаш. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. Размери 65, жидки кристалл, Android, Wi-Fi YouTube, база, защита ҳамаша ҳастай. 3300 сомон, доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. LG Samsung, качествои баланд, оригинал, Таиланд. Марҳамат. Кулер, халаденик, ови хунук, ови ширгар, ови ҷӯшомадагӣ. Поёнаш халаденик 1100 сомон, доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. 1 сол кафолат. Марҳамат. Халаденикҳо 1200 сомон сар мешавад, то 7000 сомона ҳастанд. Халаденикҳои мисол качественни Корея ҳаста, Ӯзбекистон ҳаста, Россия ҳаста, Туркия ҳаста. Касе да дар кор муроҷиат кунад, мисол доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон, ба тамоми шаҳру ноҳия доставка дорем. 3 сол кафолат дорад. Марҳамат кунед. Кадоми да дар кора муроҷиат кунед, тамоми намуди халаденик ҳаста.
Спиральный полуавтомат 7 килоҳа сар мешавад то 13 килоҳа ҳаст. Дарунаш нержавикшам ҳастад, пластмассишам ҳаст. Мешавад қоқ мекунанд 3 сол кафолат. Аз 1100 сомон то 1800 сомон. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. Касе дар даргоҳ муроҷиат кунад. 3 сол кафолат. Стиральный автомат 6 килоҳа, 7 килоҳа, 8 килоҳа, 9 килоҳа, 10 килоҳа. Корейский, Хитой, Индия, Россия ҳама намудаш ҳаст. 3 сол кафолат. Аз 2600 сомон то 6000 сомон. Samsung 6 килограмм мисол чанд сом аму? 3700 сомон. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. 3 сол кафолат. На LG корейский 2700 сомон. 3 сол кафолат. Доставкаш ройгон. Газфильтр аз фирмаи Шиваки японский 3 сол кафолат. Дарунаш вентилятордор. Санги калон аз пеш, санги оригинал. Санге ки болош сирха, санги оригинали заводской хичай. Дуташ газ, дуташ пилта. Как микроволновка метони истифода бариш. Дарунаш вентилятор барои пухтупа аст. 3 сол кафолат. 2350 сомон. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. ҳаста ай фирмаи Артел, фирмаи Узбекистон. 3 сол кафолат. Ин нашам ки 2200 сомон. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. Тамоми светош ҳастай. Касе дар даргоҳ муроҷиат кунед. Ё мамна хакам. Инам 2350 сомон. Тариқи кредит карти салом ҳам мешавад. Бо алиф. Ин газ плито ака? Газ плито 140 сомон то 320 сомон. Яктага, дутага то 340 сомон ҳаст. Столица чорконфорка 1600 сомон. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. Туркиш ҳастай, узбекиш ҳастай. Марҳамат кунед. 3 сол кафолат. Ана як чизи дигар ки кондисионер. Касе да кондисионер дар кор тамоми фирма ҳастай. Ай 2500 сомон сар мешавад. Касе да даргоҳ муроҷиат кунад. Доставка до установка ройгонай ба тамоми ҷо. 12 куба, 9 куба, 18 куба. Касе да даргоҳ муроҷиат кунад. 2500, 2800 сом, 3000, 3500. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. 3 сол кафолат. Термексо 80 литра, 50 литра, 30 литра. Ай 850 сомон то 1700 сомон термекс ҳастай. Марҳамат кунед, дер намонед ки аксияра бераҳмш барои асосан барои кондисионер халадани аксияи бераҳм сар медем. Марҳамат кунед, касе дар даргоҳ муроҷиат кунад, бо савдо мешавад. Рахтем ака. Марҳамат. Палисоси бочка, палисоси Samsung, сатили, халтаги, тамоми намудош ҳастад. Палисос ай 450 сомон то 1100 сомон ҳастад. Касе дар даргоҳ муроҷиат кард. Тифалои оригинал ҳастад. Тифало ай 70 сомон то 150 сомон. Тифало ҳама тифалои оригинал. Утик аз 100 сомон то 250 сомон. Утикои оригинали пар. Мясорубка ҳастад. Микроволновка ҳастад. Микроволновка 600 сом майда, 650 сом калонаш. Касе дар даргоҳ муроҷиат кунад. Қошиқҳои оригинал ҳастад барои меҳмонхонаҳо 250 сомон. Наборҳои корша ҳастад. Наборҳои кафгир ҳастад. Соквижималка ҳастад. Блендер ҳастад. Касе дар даркор аст муроҷиат кунад. Доставка 200 сомон. Блендеро арзониш 200 сомон. Доставка даруни шаҳри Ваҳдат, ройгон. Марҳамат кунед, дегои новинка омадаги 5 тага. Оригинали тозашай. 1100 сомон. Ягон запах намегирад, ягон чи намечаспад танаш. Качестваш зури бадай. Фақат барои истифода бариш тамом. Нархиш беҳад арзон кардагим. Ай нархи обтои корвона арзонш кардагим. Марҳамат кунед. 1100 сомонӣ.
наборои сетага ҳаста. оригиналиш 450 сомон. доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. Яктага ҳастай донаки 230 сомон. бо ҳастай майдаҳои 2.5 литраш 120 сомон. 3.5 литраш 130 сомон. Комплектҳои 4тага ҳастай 350 сомон. 4тага комплект аст 250 сомон. 6тагаш аст 450 сомон. дегои 8 литраву 10 литра аст 250 сомон, 230 сомон. марҳамат кунед. мошини BMW новинка ки то 70 килоро мебардорад. рамаш оҳан, амортизатораш оҳан, тарафҳои дарош оҳан, тамоми ҷош гирон мешавад. музика ҳама чӣ дорад. нархаш 3000 сомон. доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. то 120 кило свободно дар дуруш мешинӣ. Анаиш инаш 2500 сомон. яън 4 вд 4 баллон кор мекунад. 4 мотор аст. аккумуляториш 12 волта. качествоаш зури бада. инаш 1400 сомон барои як кас. инаш ҳам нағз аст. ин 1700 сомон. бентли, мерседес 570, 1750 сомон. лексусои 570 калон ҳастай 2000 сомон. доставка даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. коляскаҳои 3 в 1 дорем 1300 сомон. 2 в 1 дорем 1200 сомон. коляска бо 1100 сомон, 900 сомон, 800 сомон, 700 сомон, 750 сомон, 420 сомон. то 400 сомона коляска ҳастай. ё акаҷон. мошинчаҳои барои кӯдакаку дорем 180 сомон. дастадро метавонед айқафош айкунед. бо дорем хаданок дорем, хаданокҳои нағз дорем, качествои баланд дорем 350 сомон. мошинчаҳои майдаак дорем 100 сомон. мошинчаҳои электрониян ино, электрония 400 сомон. бале. газқатиам мерава худаш 400 сомон. пулт надорад? не, фақат электроник. газ дорад, газа мечур мерава. барои тобистона ҳастай. мисол кӯдаки майда бошад, защита дорад, даста дорад, барои кӯдак нағалидан 350 сомон. торш зонтик дорад барои офтоб нарасидан. качели барои кӯдакҳои нав ҳастай, навшидагӣ, мисол барои пашамаша ғам надодан 350 сомон. марҳамат кунед. нархиш нархи беҳад дастрас аст. нархиш арзони бадкардагӣ. касе даркоҳа муроҷиат кунад. ва электрони качелико дорем 600 сомон. дастсвет мезанем, дига хита ғам наметӣ. кӯдак худаш хо мерава мехеза, хо мерава мехеза. электрони самокату. электрони самокат 150 килоҳай айрӯи 60 мерава 2500 сомон. качествоаш зури бада. як мошин дига барои ҳам духтарака овардагем. мошини BMW зури бад чай, свети сирх, ҳодисаи бада. нархиш 1500. я аксия қатӣ метем. касе дар кора доставкаш даруни шаҳри Ваҳдат, Ройгон. касе дар падарка каданая барои фарзандош гав занад. падарка рӯӣ мекунем доставка. 1500. мошинча ҳастай, шезлон ҳастай, ҳама чӣ бо нархи дастрас. касе дар кора муроҷиат кунад. дар ин магазин мо бо корти алиф ҳам ҳаст. насиҳат то 24 моҳ. касе корти алиф дорад, марҳамат. то 24 моҳ бо тариқи кредит ҳам мешавад. тамоми чизе. марҳамат кунед. магазини мо дар шаҳри Ваҳдат, ҳайкали модар поёнтар, дар мобайн наздики адели шаҳри Ваҳдат. аз ин тараф адел мешавад, аз ин тараф ҳайкали модар. мобайн дар магазини Техномир. номератон 002 2096 04. ватсап. касе дар кора муроҷиат кунед. доставка Ройгон даруни шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.